дар Тоҷикистон та як соли ахир дар пайи ҳодисаҳои нохуш дар корхонаву ширкатҳо 25 нафар ба ҳалокат расида, 46 нафар захм бардоштаанд. миёни корхонаҳои муштарак аз ҳама бештар дар корхонаҳои чинӣ меъёру қоидаҳои бехатарӣ нақз шуда, кормандон ба ҳалокат расидаанд. 31 декабри соли 2022 соати 00:30 дар ҷДММ ТКМ Анзо дар гузаргоҳи долони скрепери 942 ками раиси уфуқи 10040 бо коргари маргшедари кони маъдани корхонаи мазкур Аминов Ҷаҳоншер Муллосалимович рух додааст. ин корхона дар ноҳияи Айнӣ воқеъ мебошад. ин дар натиҷаи заҳролудшавӣ аз гази карбон мебошад. марҳум ҳайати оилааш 4 нафар, аз он 3 нафар фарзанди ноболиғ доранд. маблағи муайяншудаи ҷуброн 146570 сомонӣ ташкил медиҳад, ки ин аллакай ба оилаи фавтида пардохт карда шудааст. ҳолати дигари ҳодисаи нохуш ин дар филиали ҷДММ гурӯҳи илмӣ техникии хоҳаи Хитой дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо идоракунандаи боркунак Боқиев Раҳмат Муҳаммадович рух додааст. санъат Раҳим, раҳбари ин хадамот, ҳангоми як нишасти хабарӣ дар Душанбе рух додани ҳодисаҳои нохушро ба бемасъулиятии муҳандисон, беаҳамиятии ҷабрдидаҳо, риоя накардани технологияҳои коркард ва надоштани мутахассисони соҳавӣ рабт дод. тибқи иттилои расмӣ, ба хонаводаҳои зарардида дар макони корӣ бештар аз 2 миллион сомонӣ ҷуброн пешниҳод шудааст. то охирон тираме ки қонун муайян кардааст, мо ба дасти ворисонатӣ мо кори фаъолияти худро фаъолият ҳисоб кунем. тамоми ҷубронпулиҳо ба дасти ворисони фавтидагӣ дода шудааст. соли гузашта барои нақзи қоидаҳои бехатарӣ беш аз 290 мансабдору шахсони оддӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуда, онҳо зиёда аз 1 миллион сомонӣ ҷаримабандӣ шудаанд. намояндагони хадамот дар рух додани ҳодисаҳои нохуш сокинонро ҳам айбдор мекунанд, вале дар гузашта ҷабрдидаҳо борҳо аз чашмпӯшии мақомот дар ростои қонуншикании масъулони корхонаҳо садо баланд кардаанд. яке аз чунин намунаҳо қазияи ҷароҳат бардоштани Сиёвуш Акобиршоеви 27 сола аст, ки бар асари афтодани оҳанпорае аз бинои навсохти ширкати Ёқут 2000 дар Душанбе аз 4 ангушти пой ва имкони озодона роҳ рафтан маҳрум шуда буд. бар асоси қонунгузории Тоҷикистон, афроде ки дар маҳалли кор аз бетаваҷҷӯҳии масъулони корхона ё ширкат зарар мебинанд, аз ҳисоби корхона нисбаташон таъмини ҷуброн пешбинӣ шудааст. муқаррароте ки ба қавли бархи сокинон на ҳамеша одилона иҷро мешавад.